Ба номи Худое ки ҷон офарид, сухан гуфтан андар забон офарид. Аммо баъд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъало ва баракатуҳ. Падарону модарону қадр, бародарону хоҳарони аҳли исломи ман, банда имрӯз бо хоши як бародар як қиссаи воқеӣ дар бораи як ҷавондухтари ятиме ба самъи шумо мерасонам. Ва ин бародар мегӯяд, ки ин қисса воқеӣ аст, яъне ҳақиқат дорад. Дуо дорем, ки Парвардигори меҳрубон, агар дар вақти ин ё он сабт нохост як сухани беасосӣ гуфта бошам, маро мағфират кунад ва аз ҳамаи шумоён маъзарат мехоҳам. Ҷавондухтари ятиме, ки ғайр аз модар касе надошт, шавҳар кард. Бадбахтона, шавҳараш ниҳоят марди дуруштхӯй буд ва дар ҳаққаш хеле зулму ситам мекард. На танҳо шавҳар, балки тамоми аҳли хонавода нисбати ин зани бечора шабу рӯз азобу машаққат медоданду халос. Зани бечора аз ночорӣ ба модараш шикоят мекард, вале модараш ягона кӯмаке, ки аз дасташ меомад, ин ҳамроҳ гиря кардан буду халос. Дигар бо ҳамин 10 сол сипарӣ гашт. Муносибати шавҳараш, аҳли шавҳар бадтар мешуду халос. Рӯзи модари он зани ситамдида бемории вазнин шуду эҳсос кард, ки марг наздик аст. Зан гиря карду гуфт: «Охир, модар, ягона шахсе, ки маро дилбардорӣ мекардӣ, пас аз сари ту ман чӣ кор мекунам?» Модар гуфт: «Агар пас аз марги ман дилат танг гардад, ба хонаам биё, чанд ракати намоз бихона, ҳангоми саҷда дарди дилатро ба Аллоҳ таоло бигӯй». Пас аз гӯру чӯби модар дигар ин зани бечора танҳо монд ва ба ҳеҷ кас дарди дил карда наметавонист. Дигар касе намонда буд, ки дил холӣ кунад, аз ҳоли бадаш шикоят кунад. Аз рӯи васияти модараш ҳафтаи як ё ду маротиба ба хонаи модар меомад, намоз мехонд, ба Аллоҳ таоло рози дил мегуфт. Чун як моҳ бо ин минвол гузашт, аҳли хонаводаи шавҳараш ин равои ӯро пай бурда, ба шавҳараш гуфтанд: «Ҳамсарат ҳафтаи як ё ду маротиба ба хонаи модараш меравад, дар ҳолоне ки дар он ҷо касе зиндагӣ намекунад. Ғамгин меравад, вале шоду табассумкунон бармегардад. Ҳатман бо касе вомехӯрад, ба ту хиёнат карду истодааст». Шавҳар аз ин суханон дар ғазаб шуд ва қарор кард, ки ҳамсарашро ҳангоми хиёнат дастгир кунад. Рӯзе ки ҳамсараш ба хонаи модар рафт, оҳиста аз қафояш рафт. Дид, ки ҳамсараш таҳорат карда, ба намоз оғоз кард, саҷдаи дуру дароз мекунад. Бесадо наздик шуд, шунид, ки дар саҷда гиря мекунад ва мегӯяд: «Парвардигоро, шавҳарамро ҳидоят кун, аҳли оилаашро ҳидоят кун, онҳо маро азият медиҳанд. Парвардигоро, ба қалби шавҳарам раҳм андоз, меҳр андоз. Ман ӯро дӯст медорам, вале ӯ ба ман танҳо дарду ранҷ мерасонаду халос. Ҳеҷ гоҳ аз ӯ сухани пурмеҳру муҳаббат нашунидам. Ман ӯро мебахшам, Парвардигоро, ту ҳам ӯро бубахш». Аз ин суханон шавҳар ба гирья оғоз кард. Зуд рафта ҳамсарашро ба оғӯш кашид, аз ӯ узру бахшиш пурсид ва ваъда дод, ки дигар зулм нахоҳад кард. Ҳамон шаб зан дар хоб дид, ки шахсе мегӯяд: «Наздиктарин инсон бароят модарат буд. Ба ӯ 10 сол шикоят кардӣ, вале ӯ ба ту натавонист кӯмаке намояд. Ҳамаги як моҳ ба Аллоҳ таоло шикоят кардӣ, Аллоҳ таоло дуоятро қабул ва мустаҷоб кард ва ҳолатро ба беҳтарин ҳол тағйир дод. Бидон, ки раҳмати Аллоҳ аз раҳми модар нисбат ба фарзанд наздиктар аст». Гар намебинӣ Худоро, ояти ӯро бубин. Дар тамоми қавму олам қудрати ӯро бубин. Ки туро овард ба дунё, ки туро зон мебарад. Рафту омадро биандеш, суннати ӯро бубин. Ҳар куҷо рафти, Худоро нозири ҳолат бидон. Дар ҳама ҷо фазли вай бо неъмати ӯро бубин. Ризқи худро мерасонад бар амиру бар гадо. Рӯзиву ризқро биандеш, ҳикмати ӯро бубин. Мебарад роҳи саодат ҳар киро хоҳад Худо. Он ки бошад лоиқи он қисмати ӯро бубин. Ончунон бош дар ибодат, ки Худо шоҳиди туст. Гар набинӣ ту Худоро, дидани ӯро бубин. Худованди мутаол дар қалбҳои ҳар яке мову шумо меҳру муҳаббати худашрову меҳру муҳаббати расулашрову меҳру муҳаббати дини ислому меҳру муҳаббати бародару хоҳари ҳар яке мову шуморо мустаҳкам гардонаву аз байни мову шумо кинаву кудурат, нафсҳои шайтониву ба якдигар қасд карданро дур гардонад. Ва ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракат. Худованди мутаол ёру мададгори ҳар яки шумоён буд. Аллоҳумма салли ала саййидина ва набийина Муҳаммадин, ала ҷамиил анбиёи валмурсалин ва ала олиҳи ва асҳобиҳи аҷмаин. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين.